دو با دو دوش میاد. اینجا کلیدور خونه با خونه. салому алайкум подписчико, салому алайкум касоне ки моро тамошо доранд. бародаро, имрӯзи видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи беҳтаринай. ҳамроҳ мо расход шояд 0 то будшавиша ҳисоб кардагем бо нархи ҳозира, маҳсулоти ҳозира қатӣ. ана бо сурати ҳамон хонаро бинен, боз суҳбат мекунем. салому алайкум бародаро ва подписчикои канали Чӣ гуфтӣ. чуноне ки шумо медонед, бародари мо дар шаҳри Русия Бекмурод қарор доранд. сухан карданд ки ҳамихе сохтмонҳоро ба навор гирифта ба ӯ роӣ кунему, мардуми халқи тоҷик тамошо кунанд, ҳаловат баранд. боз мо қарор дорем дар пеши як хона ба шумо нишон медиҳем. тамошо кунед то охира чӣ расход шудагӣ аст, чӣ маҳсулото ва чанд сум расход шудагӣ аст, ба шумо мефаҳмонем. то охира тамошо кунед. мана бародаро, хона бо семенблоки сафед. так дарозию паҳми хона, дарозиаш 10 метру 60 сантиметр, паҳмиаш 6 метру 80 сантиметр. 3 дар хона, як калидор ва душ. як меҳмонхона дорад, ду хонаи мештагиву душ. дар ин сохтмон расходи шудагиашро мо ба шумо мегӯям. фундамин баландиаш 80 сантиметр, 50 қопча семен расход шудагӣ аст, 40 дона арматур 17 суми 6 метра. так дальши семенблок 2460 дона семенблок рафтагӣ аст. ҳамин соҳиби хона, устои чишон мо хумонем, соҳиби хона гуфтанд ки подрашивка бишинед ки мисол берунашро мо шакатур намекунем, фақат краски сафед мекунем, тамом. ана ин як намуди эконом мебошад. беруна фақат краски сафед мекунад, тамом. дурунаша мисол хеле боз мо дурунош сёмка мекунем, шофо ҳамаш ҳуй мондагиай ки барои шакатур қапиданаш. ина бародаро, инҷо душ, ин хонаи детски, ини хонаи мисол чӣ мештагӣ. мерем ини меҳмонхона. хай дарозию паҳмиш ба шумо маълум аст. паҳмиаш 3 метр ровн аст, дарозиаш ровна 6 метр. расходи ҳамин семенблок ана 2460 семенблок рафтагиай. як семенблок 3 сомону 70 дирам то ҳамин ҷои мора. ина қафои хона бародаро. так дальше расходои хонара, расходои семент блок, расходи семент ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. семент блок такро 2460 рафтагӣ бошад. як дона семент блок 3 сомону 70 дирам мешавад 9102 сум. пули устош 3690 сум. 1 суми усто мечинад. семент 34 дона рафтагай, ҳаму ҷое ки шоф омадагай ҳамаша мо пур кардагем ки ягон мисол чӣ нашава пасадка натаҳи ягонши бо ҳар як се ради ҳами чида арматур
мондагием ки барои мисол ягон нафсак случаи посадка доданашам чӣ нашавад. ана фундамента 50 қоб симент рафтагиай, 40 дона арматуру, общий арматурошон 17,510 сум мешавад. ана симент 2000 сомон мешавад. пули усто ана 1820 сум мешавад. яъне 52 метр фундамент шудагиад, пули устояш 35 сум рехтаган 1 метри квадратша, пагони метрша, общий 1820 сомон мешавад. дар ин сохтумон чуне ки шумо мебинед, общий суми расход шудагӣ 16682 сомон расход шудагӣ. як бор дига тамошо кунед, берунаш падрашивка, як намуди экономи ҳамин сохтумона. мисол фақат краска мекунед, тамом, дига ягом кор намекунед, не шукатур, не ягом чи. чуне гуфтем ин душ, ду ба ду душ меояд, як калидор, хона бо хона. агар видеои мо ба шумо маҳкул шуда бошад, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед, аз видеоҳои мо бохабар бошед. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед, дастгирӣ кунед. мо видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. хайр, то видеои оянда дар панои Аллоҳ бошед.